салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, бисёр пенюару наснучкаву хеле чизо мепурсидед. Марҳамат, чунин навор мешава. Ман ҳамин намуд пижама ҳамроҳи брукуш бамбукай ранг дора, без размер, нархаш 90 сомон. Ана баъд бо ҳастай аз анаин ям двойкая, их кӯтоҳтаракай. Дидед? Ям материал и пахтаги, ям материалш пахтаги ҳамроҳи брюкуш, ям безразмерай, безразмернияй. Нархш чандай? Нархш 65 сомон. Донада? Бонувони зебо, оё медонед ки ширкати Атоми як мицеллярная вода дора, як ова ки намхе кабутак дора ки шумо вақте вая истифода мебаред, пусти рӯтон сафед мешава. Дигар шумо загаргирӣ салон намеравед, доғи рӯтонда ҷудогона крем намехаред, намхе сафедтон мекуна. Марҳамат, каседа дар кор боша, доставка ҳастай. Анами хоҳараки ма кор мекуна дар ширкати Атоми, и корейская компанияя, шумо да доставка мекунан. Марҳамат, чи дар Тоҷикистон, чи дар Россия. Инчунин дар ширкат намхе зубной паста ҳастай ки дандона сафед мекуна. Дар 12 рӯз гӯё ки шумо рафтед стоматологда, дандонотона сафед кардед. Инчунин барои кӯдако фоида дора. Дандоное ки сиёҳ шидагай ҳавая нест мекуна, сафед мешава дандоношон. духтаракое ки кор кардан мехоҳед, марҳамат, кор кунед. Коргарам қабул мекунанд, маоши хуб мегиред. иҷа харид намекунед. Шумо фақат командатона ба қувват мекунед. дар 6 моҳ баъд як маротиба метавонед харидорӣ кунед. маҳсулоташон ҳамаш зурай. ма дар дигар видеом бо маълумот метиҳам. бовар кунед, бисёр касалиҳо да, бисёр проблемаҳои мода, проблемае ки барои мисол саломатии мо дахл дора, ҳаминода ё крему, маҳлулу дору ҳама чӣ доранд. ина хоҳари мара бинед чихе оюлик мегирад. ҳар 2 ҳафтада оюлик мегиранд ино. Марҳамат, хоҳишмандон нависен, бо пура мефаҳмам. Ана духтарако бо дигар хелаш. Мана ҳамаш бурук дора, 90 сомонӣ. Ҳаракати бурукошон фасонак. Мана диден, иҷа ҳам пахтагиш ҳастай, ҳам бамбукиш. Без размерни духтаро. Анамхе пижамачои фасонак. И ям брука я шортик. Ина инош бирмудашай. Ҳамаш ҳар хелай, ҳам бирмуда доран, ҳам шорти доран, ҳам брук. Анавай бамбукай. Хулас 85-90 сомонай нархошон ҳар хелай. Ина нигоҳ кунед, савзакаш бо фасонак, ҳамроҳи бирмудаш киви. Авокадо, киви, пиви, ҳама чӣ ҳаст. Хулоса ина духтарако, анами намуд борои фасон барои шумо. Диден? Анамино ҳамаш двойкая, 90 сомонӣ донадай. Касе опту мегира, бо арзон мешава. иҷада бисёра интихоб, ҳар якташа намеша нишон дода. Биё бо дигароша қиматоша нишон дитем. Ана Виктория Секретои атласи ҳамроҳи брукошона, нигоҳ кунед чанд ранг дора. Иноям без размерни духтаро. Нархошон 140 сомонӣ. баъд ана пахтагиёш ҳастай Виктория Секрет ҳамроҳи брукошон. Ино 120 инош. баъд ина инҷа инчунин ҳастай 85 сомона. брук доран, аз зону поёнан брук доран. Иам ҳам пахтагиш ҳастай, ҳам бамбукиш. Мана 85 сомон. хулоса интихоб бисёрай. Мана сирхакша бинед бо хушрувак. Бинони азиз, анамихе двойко ҳастай, стринги дораву вай дора. пенюар дора. Ина чанд намуд 120 сомонӣ будай. Ана баъд бо тройкаҳош ҳастай ҳамроҳи халачон ва ё 180 сомонӣ будиян. Ина иношам ҳамиам 180 сомон. 150 сомон. 85 сомон. хулас ин ино чи? 150. Ана ино 150 сомонӣ. Вайшама? Ва 130. Иш 130, иш 150. Мана 100 сомонаш ҳастай. хулас ки бисёр баёи хушрӯ пенюару пижамаҳои фасон. Иса чандай? Инаи кушодагиёша бинем. Ҳамиё камиёна. Инаи чандай? чортага 180 сомон, 150 сомон. хулоса инамино ҳамаш бори новинка.
Найне пиньяро ма шумо нишон дадам 120 сомонаҳо, мана инош двойкаҳо. На халатош астай. Халато 150, 180. И тройкая. Халат, стринги, бад мхе пиньярош.